инак 70 сол аст ки донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино дар рушду нумӯи илми тиб саҳми пурарзиш мегузорад. таърихи фаъолияти он аз соли 1939 оғоз ёфтааст. таъсири шахсиятҳои бузург, олимони сатҳи ҷаҳонӣ, асосгузорони беҳтарин ва машҳуртарин мактабу равияҳои илмию педагогии ин даргоҳи муқаддас ва бонуфуз дар ташаккули тибби муосир назаррас аст. имрӯз донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба давраи нави инкишоф, давраи имкониятҳои фаровон ва технологияи навтарин қадам медиҳад. ҳоло давраи фаро расидааст ки шароити раванди таълим тибқи талаботи замони муосир таъмин карда шавад ба дараҷае ки аз солҳои қаблӣ тафовути куллӣ дошта бошад. аксари кадрҳои илмию педагогии донишгоҳ мутахассисоне мебошанд ки дар ҷумҳурӣ ва берун аз он шӯҳратманд буда бо мукофотҳои давлатӣ қадр шуданд ва собиқаву таҷрибаи зиёди илмию омӯзгорӣ доранд. кафедраҳои клиникии донишгоҳ дар баъзаҳои беморхонаи шаҳрӣ қарор доранд ки дар онҳо барои таҳсили донишҷӯён тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудаанд. мактабҳои илмию педагогии донишгоҳи мо берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ низ эътибори баланд доранд. марказҳои илмию методӣ дар амал татбиқ намудани барномаҳои миллӣ ва тадқиқотӣ ба роҳ мондани ҳамкориҳо бо институтҳои калонтарини кишвар ва хориҷи онро ки дар асоси стратегияи таълим баҳри инкишофи корҳои бунёдкорона равона шудааст таъмин менамояд. ҳар сол донишгоҳи мо зиёда аз 1000 нафар донишҷӯёни ватаниву хориҷиро барои таҳсил қабул мекунад ва тарбияву ғамхорӣ намудан ба ҳар яке аз онҳо вазифаи ҷонии кормандони донишгоҳ ба ҳисоб меравад. донишгоҳи тиббӣ аз биноҳои маъмурӣ, таълимӣ, маҷмӯаи васеъи варзишӣ ва хобгоҳҳо иборат аст. ҳадафи мо омили муҳимтарини рушду нумӯи макотиби олӣ ба ҳисоб меравад. донишҷӯёни мо барои ободу зебо нигоҳ доштани донишгоҳи худ ва баланд бардоштани нуфузу эътибори он ҷаҳду талош мекунанд. устодони донишгоҳ ба ояндаи кишвари худ, ба ояндаи тибби тоҷик бо боварии комил, ифтихори баланд ва назари нек менигаранд. ҳамеша дар сафи пеш будан, такмил додани технологияи муосир ва ташаккули бунёди устувори тибби тоҷикистон аз ҷумлаи умдатарин вазифаҳои донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино ба ҳисоб меравад.